ассалому алайкум бинандаҳои азизу арҷуманд. ҳоло ба таваҷҷӯҳи шумо нашри таҳлилӣ ва ҷанбастии ҳафта аз телевизиони симои шаҳри Панҷакейн манзур мегардад. ба ҳамагон маълум аст, ки давоми ҳафтаи сипаришуда дар кишварҳои ҷаҳон ҷумҳурии Тоҷикистон, вилояти Суғд ва шаҳру деҳоти Панҷакейн рӯйдоду воқеаҳои гуногуне ба амал омаданд, ки ҳоло хабарнигорони мо муҳимтарин рӯйдодҳои ҳафтаи сипаришударо барои шумо пешниҳод месозанд. субҳи 3 феврал дар мақомоти иҷроии маҳаллӣ ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакейн маҷлиси ҳафтавори назоратӣ назди раиси шаҳри Панҷакейн баргузор гардид. дар оғози маҷлиси ҳафтавори назоратӣ раиси шаҳр Абдухолиқ Холиқзода ба ҳозирин иттилоъ дод, ки яке аз мақсаду маробҳои мо ин пеш аз ҳама иҷрои дастуру супоришҳо, нишондодҳои паёми асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Имомалӣ Раҳмон ба Маҷлиси Олии ҷумҳурии Тоҷикистон ва вазифагузориҳои муовини якуми раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода, ки ҳафтаи гузашта зимни ҷаласаҳои корӣ баён карданд. дар маҷлиси ҳафтавор нахуст ҳолати омодагӣ ба маъракаи муҳими баҳории даъват ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон баррасӣ шуд. Комиссияи ҳарбии шаҳри Панҷакейн дар бораи рафти омодагӣ ба раиси шаҳр гузориш дод. ҳамин тавр вобаста ба ин масъала кормандони масъули комиссарияти ҳарбии шаҳри Панҷакейн, раисони ҷамъиятҳои деҳот, маҳаллаҳои шаҳр мавриди пурсиши ҷиддӣ қарор гирифтанд. раиси шаҳр Абдухолиқ Холиқзода изҳор дошт, ки мо бояд дар муқоиса ба соли гузашта тамоми ҷаҳду талошҳои хешро барои саривақт таъмин намудани нақшаи даъвати ҷавонон ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон дар мавсими баҳори соли равон таъмин созем. ҳамзамон раиси шаҳр Абдухолиқ Холиқзода барои вусъати корҳои тарғиботӣ аз ҳисоби муовинони раиси шаҳри Панҷакейн, мудирони шӯъбаҳои дастгоҳи раиси шаҳр, воҳидҳои сохторӣ, ҳаракати ҷамъиятии ваҳдати миллӣ ва иҳёи Тоҷикистон ташкили гурӯҳи тарғиботиро ҷиҳати баландбардоштани ифтихори ватандорӣ ва тарбияи ҳарбӣ ватандӯстии ҷавонон махсус таъкид кард ва масъулинро вазифадор намуд. инчунин вазъи омодагӣ ба кишту кори баҳорӣ, шабакаҳои обрасонӣ, ҳолати таъмини тухмиҳо, техникаи кишоварзӣ ва дигар масъулин ҷиҳати вусъати корҳои омодагӣ супоришҳои мушаххас дода шуд. дар маҷлиси ҳафтавори назоратӣ дигар масъалаҳои шаҳру шаҳрдорӣ, вусъати корҳои ободониву созандагӣ ва сабзу хуррамгардонӣ баррасӣ гардида шахсони масъул вазифадор шуданд. гузориши Аббос Ҳамроҳзода ва Шаҳбоз Қурбонов. ба ифтихори 35-мин солгарди истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри бостонии Панҷакейн корҳои ободониву созандагӣ, сабзу хуррамгардонӣ, зебову оросто намудани пештоқи биноҳо ва ҳамзамон ташкили ҳашарҳои ободонӣ барои боз ҳам хуштару зебо сохтани ин шаҳри бостонӣ бо муваффақият идома дорад ва ин тадбирҳо дар зери назорати раиси шаҳр Абдухолиқ Холиқзода қарор дорад. раиси шаҳр Абдухолиқ Холиқзода зимни шиносоӣ бо рафти корҳои ободониву созандагӣ, сабзу хуррамгардонӣ дар хиёбони рӯдакии шаҳри Панҷакейн нахуст бо рафти бунёди биноҳои баландошона шинос гардид.
با راهبریت شعبه معماری و شهرسازی کارخانه واحد دولتی خوجگی کمونالی و منزلی بیناسازان و دیگر مسئولین دستور داد که باید همه بیناهای ساخته شونده با طرح زیبای زمانوی رنگ و باریکی با محیط ما خیلی مطابق است و همزمان سبزگردانی و چراغانسازی اطراف آن پوره مورد استفاده قرار گیرد و خیابان مرکزی شهر پنجکین باید به یک خیابان خیلی زیبا و منقش تبدیل یابد. همزمان رئیس شهر در نزد راهبران و مسئولین و همه آنهایی که در دو طرف خیابان به نام استاد ابو عبدالله رودکی بناهای معماری دارند دستور داد که با فرارسیدن فصل زیبای بهار آنها برای شناندن درختان سایه افکن گلهای رنگارنگ و زیبا ساختن پیشتاق بناهایشان تمام تدبیرها را مورد عمل قرار دهند. همینطور در جریان شناسایی نوبتی رئیس شهر توجه راهبریت کارخانه واحد دولتی خوجگی منزلی کمونالی رئیسان محله ها و دیگر مسئولین را به تازه نمودن سایه زیبا دو طرف خیابان مرکزی و کوچه های شهر پنجکین جلب ساخت و در نزد آنها وظیفه های مشخص گذاشته شد. گزارش عباس همراساده و شهباز قربانوف. با استقبال جشن 35 سالگی استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان در جماعت دیهاتی لویق شیرالی شهر پنجکند بنیاد 38 انشاءات تعییناتی گوناگون پیش بینی شده تا این مدت 28 انشاءات مورد بهره برداری قرار گرفته است. در جریان بازدید از جماعت‌های دهات رئیس شهر عبدالخالق خالقزاده با رفت کارهای ساختمانی در بیمارخانه منطقوی دهه غوسر شناس شد. انشاءات مذکور جهت بهتر نمودن سطح و صفت خدمترسانی طبی به اهالی بنیاد گردیده دارای 120 کت میباشد و در آن شعبه‌های تولد، جراحی، عضوهای درونی و غیره جای داده میشوند. بنا از 3 آشیانه و تخخانه عبارت بوده پس از مورد استفاده قرار گرفتن برای 24000 اهالی جماعت‌های دهات لویق شیرالی و جماعت‌های نزدیک خدمت میرساند. مورد به ذکر است که بنای بیمارخانه منطقوی دهه غوسر سالهای پیش ساخته شده با نظرداشت فعالیت طولانی ضرورت به میان آمد که بنای نو برای کارمندان این مؤسسه تندرستی ساخته شود. بنای نو با فراگیری تمام شرایط با مبلغ‌گذاری مقامات اجرایی حکومت دولتی ولایتی ساخت بنیاد و مورد استفاده قرار میگیرد. اطلاع داده شد که ارزش لایحه‌ای بنا بیش از 20 میلیون سومانی را تشکیل میدهد. اینجا بناکاران شرکت ساختمانی اصل بنای دیواری سه‌قبته توبتی را برداشته حالا به اندازه داخلی بنا مشغول هستند. رئیس شهر به مسئولین برای تیزاندن سرعت کارها و در مهلت پیش بینی شده به استفاده آماده نمودن بنا دستور داد. برای سزاوار پیش‌روز گرفتن 35 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان در شهر و دهات پنجکند ساختمان انشاءات‌های جشنی، تعمیر و تجدید و کارهای آبادانی با سرعت ادامه دارند. در ردیف محله و جماعت‌های دیگری شهر جماعت دهاتی لویق شیرالی نیز برای پیش‌روز این صنایع تاریخی ملت آمادگی دیده ایستاده است. رئیس شهر پنجکند عبدالخالق خالقزاده ضمن سفر کاری خود در این جماعت از ساختمان یک قطار انشاءات‌های جشنی بازدید به عمل آورده برای ادامه کار و دقت مخصوص دادن به صفت مصالح ساختمانی دستور و سپارش‌ها داد. رئیس شهر با هیئت همراهانش از بنای معموری جماعت دیدن نموده ابراز داشت که ما باید انشاءات‌های جشنی را با بهترین شکل ساختمانی صفت بلند و مهلت کم به استفاده داده بنا را به طلبات زمان بازگو و جایهای کاری خالی تأسیس بدهیم. در ادامه از بنیاد کودکستان دیدن نمودند که آن برای 200 نفر بنیاد گردیده ایستاده است. ضمن بازدید رئیس شهر عبدالخالق خالقزاده تاکید نمود که کودکان آینده درخشان ملت می باشند و غمخوری نسبت آنها وظیفه هر یک شخص، جامعه و دولت است.
از این رو باید برای بنیاد کودکستان دقت مخصوص داده شود. در کودکستان رقم 5 دهه قوسر بینای الوگی بنیاد گردیده ایستاده است که آن با طرحی زیبا و بازگو به طلبات زمان آماده گردیده در خود را برای دسترویکان باز خواهد کرد. رئیس شهر پنجکند با رفت کارهای ساختمانی آن و تجدید حمام در دهه نواباد نیز شناس گردید. با اقدام مقامات اجرایی حاکمیت دولتی شهر پنجکند آمادگی به استقبال 35 سالگی استقلالیت کشور با سرعت ادامه داشته. رهبریت و ساکنان تلاش دارند تا فرا رسیدن جشن بزرگ ملی شهر پنجکند را زیبا و آزاد نمایند. گزارشی مرتبه رحمان و شهباز قربانوف. солҳои қаблӣ ҳосили тогзори овозадори дашти марғедар ба саросари шӯравии собиқ интиқол ва аз навъҳои шаробии он ҳамасола садҳо тонна маҳсулот истеҳсол мешуд. ҳоло дар доираи иҷрои дастурҳои асосзори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ҷиҳати рушди боғу токпарварӣ дар хоҷагиҳои деҳқонии ҷамоати деҳоти лоиқ шералии шаҳри панҷакент барои эҳёи тогзори собиқа машҳур бо усули замонавӣ тадбирҳои амалӣ андешида мешавад. ба ин бо дастгирии мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳр сармоягузории саҳмдорон ва ҷалби шарикони рушд каштани хати оби полезӣ ба зиёда аз 240 гектар заминҳои канории деҳаи ғӯсар мусоидат менамояд. дар 18 гектари ин заминҳо бо ҷалби мутахассисони варзида аз шаҳри турсунзода бо усули ҳавозавӣ тогзори нав бунёд карда мешавад. то кунун чунин тогзор дар 10 гектар бунёд шудааст. зимни боздид аз тогзори навбунёд раиси шаҳр абдухолиқ холиқзода ба саҳмдорон барои боистифода аз ҳавои мусоид идома додани корҳои омодагӣ ба бунёди тогзори ҳавозавӣ дастур дод. با مقصد شرح و ایضاح نشاندادهای پیام اساسگذاری صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان که سنه 28 دکبر سال 2024 به مجلس عالی جمهوری تاجیکستان ارائه کرده بودند، گروه کاری و تبلیغاتی مقامات اجرایی حاکمیت دولتی ولایت سوخت به شهر پنجکین تشریف آورده یک سلسله ملاقات و صحبت‌های هدفناک را انجام دادند. نخست گروه تبلیغاتی در کاخ فرهنگ شهر پنجکین با نمایندگان ساحه‌های گوناگون شهر باستانیمان ملاقات انجام دادند. این ملاقات را معاون رئیس شهر پنجکین عضو مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان مراد شکرزاده حسن آغاز بخشید و به حاضرین اطلاع داد که واقعاً ما همگان امروز وظیفه‌دار هستیم که نشاندادهای پیام پیشوای معظم ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان را منتظم مورد آموزش قرار داده در سمت اجرای آن نقش ارزنده خویش را گذاریم. در نزد اشتراکچیان این ملاقات مدیر شعبه تبلیغات و اطلاعات کمیته اجرایی حزب خلقی دموکراتیک تاجیکستان در ولایت سوخت طالبزاده مختار، استاد دانشکده دولتی حقوق، بیزنس و سیاست تاجیکستان در شهر خوجند سیدزاده شهرت، رئیس کمیته حزب خلقی دموکراتیک تاجیکستان در شهر پنجکین مرادزاده مستانه، استاد دانشگاه کوهی متالورگی جمهوری تاجیکستان انور سیدوف، آموزگار مؤسسه دولتی مکتب پرزیدنتی شهر بوستان نوروف میلز با سخن برآمده پهلوهای جداگانه پیام اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان را به حاضرین شرح و ایضاح دادند. آنها تاکید کردند که ما باید این پیام را همه طرفه آموزیم و برای آن نشاندادهایی که در این پیام مخصوص ذکر شده است سهم ارزنده خویش را گذاریم، زیرا پیام پیشوای معظم ملت این یک راهنمای درخشان برای رشد اقتصادی و اجتماعی بلند برداشتن
سطح و صفت زندگی مردم و معین کردن سیاست داخلی و خارجی جمهوری تاجیکستان پیش بینی شده است. گزارش عباس همرازاده و خیام جورایف. ملاقات گروه کاری ولایتی یکجا با نمایندگان مقامات اجرایی محلی حاکمیت دولتی شهر پنجکین و کمیسیون حزب خلقی دموکراتی تاجیکستان در شهر پنجکین در دهه نوآباد جماعت دهاتی استاد لویق شیرعلی برگزار گردید. این ملاقات تحت راهبری معاون رئیس شهر عضو مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان مراد شکرزاده جریان گرفته. ضمن آن نمایندگان گروه تبلیغاتی به ساکنان جماعت دهاتی لویق شیرعلی مضمون محتوا و دورنمای پیام اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امام علی رحمان را توضیح دادند. تاکید شد که ما باید همگان از این پیام برای خود یک الهام تازه برداریم. تمام جهد و تلاش های خویش را در سمت بازم آباد و زیبا ساختن دیار خود، ولایت خود و جمهوری عزیزمان روانه کرده جشن فرخنده 35مین سالگرد استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان را با کارهای آبادانه و سازندگی، سبز و خرمگردانی و همزمان افتخار از این وطنی آزاد و تطبیق دستور سپارش‌ها و پیام‌های اساسگذار صلح و وحدت ملی محترم امام علی رحمان در عمل تطبیق نماییم. گروه کاری و اطلاعاتی مقامات اجرایی حاکمیت دولتی ولایت سوخت از موضوعهای زیبا و تاریخی از جمله آثارخانه تاریخ و کشورشناسی به نام استاد ابو عبدالله رودکی دیدن نموده با یک تاثیرات نیک از پنجکین به شهر باستانی خوجند برگشتند. گزارش عباس همرازاده و خیام جورایف. дар толори беморхонаи марказии шаҳри панҷакент бо иштироки муовини сардори риёсати тандурустии вилояти суғд ҳоҷибоев маъруф, муовини раиси шаҳри панҷакент парвина нақибӣ фаъолияти муассисаҳои тиббии шаҳру деҳоти панҷакент дар соли 2024 натиҷабардорӣ гардид. дар соҳа 523 табиб ва 1393 корманди миёнаи тиббӣ фаъолият дошта, нишондоди таъминот бо табибон ба 10,000 аҳолӣ 15/10 ва ба кормандони миёна ба 42/4 баробар аст. аз оғози сол дар шаҳри панҷакент 30 нафар табиб аз ҷумла 17 нафар ҷавонон ба кор қабул гашта, 289 нафар табибон ба муҳоҷирати меҳнатӣ 2 нафар бо сабаби ба синни нафиқа расидан тарки вазифа карданд. дар заминаи шӯъбаи донишкадаи таҳсилоти баъди дипломии кормандони соҳаи тандурустии ҷумҳурии тоҷикистон дар шаҳри хуҷанд ва маркази таълимию клиникии тиббии оилавии шаҳрӣ дар даври нақшавӣ ва ғайринақшавии аз такмили ихтисос 202 нафар табибон ва 183 нафар кормандони миёнаи тиб гузашта даврии ихтисосгириро хатм намуданд. инчунин 5 нафар такмили ихтисосро берун аз ҷумҳурӣ гузаштанд. парвина нақибӣ муовини раиси шаҳри панҷакент зимни суханронии худ қайд намуд ки соҳаи тандурустӣ яке аз самтҳои афзалиятноки сиёсати иҷтимоии давлати тоҷикистон ба шумор рафта, дар даврони истиқлоли давлатӣ бо маром рушд карда то ба имрӯз ба пешравиҳои назаррас ноил гардидааст. пешрафт ва муваффақиятҳои соҳаи тандурустӣ зери сиёсати оқилона ва дурандешонаи президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба даст омадааст. муовини сардори риёсати тандурустии вилояти суғд ҳоҷибоев маъруф аз норасогии кадр ва дар бораи фафти модару кӯдак, зиёд шудани бемориҳои сироятӣ, вируси норасоии масъулияти одам сил сухан кард ва ба табибони соҳавӣ барои ҷоно кардани кор дар ин самт дастуру супоришҳои мушаххас дод. зикр гардид ки баҳри таъмини иҷрои дастуру супоришҳои пешвои миллат
президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ҷиҳати рушди соҳа пайваста тадбирҳои мушаххас меандешанд, кӯшиш ба харҷ медиҳанд, то ки сокинон бо хизмати босифат ва замонавии тиббӣ ҳамарӯза фаро гиранд, баҳри пешгирии бемориҳо ва ҳифзи сиҳатии мардум фаъолият намоянд. гузориши Дилшода Ҳалимова ва Шаҳбоз Қурбонов. бо мақсади пешгирӣ ва паҳншавии бемориҳои сироятӣ ба саломатии инсон зараровар санаи 4 феврали соли ҷорӣ бо иштироки муовини раиси шаҳри Панҷакент Парвина Нақибӣ, мудири шӯъбаи эпидемиологии Маркази назорати давлатии санитарию эпидемиологии вилояти Суғд Саидов Мирзо Ҳақдод, мудири шӯъбаи маорифи шаҳри Панҷакент Мақсатилло Усмонзода, директори Маркази назорати давлатии санитарию эпидемиологии шаҳри Панҷакент Бурҳон Атохӯҷаев, нозирони шӯъбаи маориф, муовинони директорони муассисаҳои таълимӣ ва то мактабӣ, кормандони марказҳои саломатӣ, машварати корӣ баргузор гардид. ҳамоишро мудири шӯъбаи маорифи шаҳри Панҷакент Мақсатилло Усмонзода ифтитоҳ кард. сипас мудири шӯъбаи эпидемиологии Маркази назорати давлатии санитарию эпидемиологии вилояти Суғд Саидов Мирзо Ҳақдод оид ба вазъи бемориҳои сироятӣ маълумот пешниҳод намуд. ҳаминро бояд қайд кард ки дар давоми як моҳи сипаришуда вазъи бемории сироятӣ тавассути ваксина идорашаванда дар шаҳри Панҷакент мӯътадил арзёбӣ карда мешавад. новобаста аз мӯътадил баъзе бемориҳо ҳастанд ки майл ба болоравӣ дорад. аз он ҷумла мо шумо ҳамагон медонем ки фасли сармо ҳаст ва бемориҳои шадиди роҳи нафас каме авҷ дорад дар байни кӯдакон. албатта ҳар нафари кӯдаконе ки гирифтори ин ё он бемориҳое ки тавассути ваксина идорашаванда ҳастанд, инҳо ҳама гурӯҳи муташаккил ҳастанд ва номуташаккил. аз шумораи умумие ки дар давоми як моҳ 47 ҳодисаи бемории шадиди А дар сатҳи шаҳр ба қайд гирифтагӣ шуда, ҳама ин нафарҳо хонандаҳои муассисаи таълимии миёна ва умумӣ ҳастанд. зимни суханронии муовини раиси шаҳри Панҷакент Парвина Нақибӣ таъкид гардид ки ҳифзи саломатии аҳолӣ, хоса пешгирии бемориҳои сироятӣ аз масъалаҳои муҳимест ки бо дастуру супоришҳои асосзори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мавриди таваҷҷӯҳи ҳукумати мамлакат қарор дорад. дар фарҷом директори Маркази назорати давлатии санитарию эпидемиологии шаҳри Панҷакент Бурҳон Атохӯҷаев аз иштироккунандагон даъват ба амал оварда таъкид намуд ки ҷиҳати пешгирии паҳншавии бемориҳои сироятӣ саҳмгузор бошанд. ин як соҳаи тандурустӣ ки ягон камбутие ки ҳаст дар шаҳри Панҷакент бартараф намешавад. ин ҳама чиз мешавад, фақат дастаҷамона мешавад. агар аз як гиребон сар барорем, агар ҳама чиз ки камбутие ки дорем ислоҳ мешавад. ин чӣ будааст? якта муассисо ки ҳаст дар 200 нафар ё 150 нафар хонанда хӯрок медоден, як маҳал хӯроки гарм. ин як маҳал хӯроки гарм ба ҳамон чиза ки ҳамтон ёла кунед ки ҳамон чиз ҳис кунем ки дар хона мо ҳамон чиза истифода мебарем. дар онҷо ҳеҷ ки одами бегона нест. ҳозир бемории сироятӣ дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ ва томактабӣ. ҷадвали муқоисави бемории гепатити намуди А дар давоми 4 соли охир, яъне аз соли 2021 то соли 2024, ҳамаги дар соли 2021 237 нафар, дар соли 2022 бошад 122 нафар, дар соли 2023 162 нафар, дар соли 2024 бошад ага 170 нафар. акӯ ёла кунед, назар ба соли гузашта 8 ҳодиса зиёд аст. 8 ҳодиса ба қайд. ҳоле ҳам ин ташвишовар нест. ин чиза фақат вақт дошт ки пешгирӣ кунем ин бемория. соҳаи илму маориф калиди пешрафту тараққиёти давлату миллат ба ҳисоб меравад. аз ин лиҳоз ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба ин соҳа таваҷҷӯҳи махсус зоҳир намуда, ба рушди илму маориф афзалияти аввалин дараҷа дода чораҳо меандешад. дар моддаи 41 Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон омадааст: ҳар шахс ҳуқуқи таҳсил дорад. таълими умумии асосӣ ҳатмист. давлат таълими умумии асосии хатмии ройгонро дар муассисаҳои таълимии давлатӣ кафолат медиҳад.
шахс дар доираи муқаррар намудаи қонун дар муассисаҳои таълимии давлатӣ метавонад ба таври ройгон таълими миёнаи умумӣ, ибтидоии касбӣ, миёнаи касбӣ ва олии касбӣ гирад. барои ба таҳсил фаро гирифтани кӯдакону наврасон шӯъбаи маорифи шаҳри Панҷакен низ чораҳои зарурӣ андешида дар ин самт мулоқоту вохӯриҳо ва корҳои тарғиботиву ташвиқотиро роҳандозӣ кардааст. аз ҷумла нисбати 5 нафар шахсоне ки фарзандонашонро ба таҳсил намудан иҷозат намедоданд чораҷӯӣ карда ин муаммо ҳал шуд ва наврасон имрӯзҳо ба таълим пурра фаро гирифта шуданд. чунин иброз дошт мудири шӯъбаи маорифи шаҳри Панҷакент Мақсатилло Усмонзода зимни нишасти матбуотӣ бо намояндагони васоити ахбори омма. инчунин ба гуфти мудири шӯъбаи маориф бо дастгирии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Суғд ва шаҳри Панҷакент саҳмгузории соҳибкорон ва волидайн дар якчанд муассисаҳои таълимӣ, бинои нав ва синфхонаҳои иловагӣ бо тарҳи муосир ва ба талаботи ҷаҳон ҷавобгӯ бунёд мешаванд. ҳамзамон бо варзиш машғул шудани хонандагон дар назди якчанд муассисаҳои таълимӣ майдончаҳои варзишӣ бо тарҳи муосир сохта мешавад. мувофиқи маълумоти оморӣ дар шаҳру деҳоти Панҷакент 122 муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ, 1 гимназия, 2 литсей ва 1 мактаби хусусӣ, 20 муассисаи томактабӣ аз ҷумла 12 давлатӣ ва 6 хусусиву 2 идоравӣ фаъолият мекунад. дар соли хониши гузашта 3325 нафар хатм карда 2820 нафарашон ба маркази миллии тестӣ ҳуҷҷат супориданд ки ин нишон дод ба давраи ҳисоботии соли пеш 48% зиёд мебошад. ҳамзамон соли 2024 зиёд аз 7000 нафар ба синфи якум фаро гирифта шуданд. бинобар иттилои мудири шӯъбаи маориф Мақсатилло Усмонзода ҳамзамон дар давраи ҳисоботӣ нисбат ба солҳои пеш шумораи иштирокчиёни озмунҳои ҷумҳуриявӣ фурӯғи субҳи доноӣ китоб аст, илм фурӯғи маърифат, Тоҷикистон ватани азизи ман ва олимпиадаҳои фанни афзуда теъдоди ғолибон дар ин озмуну олимпиадаҳо бештар гаштааст. агар дар солҳои аввали соҳибистиқлолии соҳаи маориф ба норасоиҳо рӯбарӯ буд, пас имрӯзҳо фарзандони мо дар биноҳои таълимии замонавӣ бо таҷҳизоти муосир ва ашёву лавозимоти зарурии фаннӣ пурра таъмин буда омӯзгорон бо шавқу ҳавас ва меҳр ба касбу кор ва шогирдон фаъолият мекунанд. асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни ироаи паёми худ ба Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон вобаста ба рушди соҳаи маориф чунин иброз доштанд. бо вуҷуди он ки раванди таҳсил дар муассисаҳои таълимӣ ба низоми муайян даромадааст, зарур аст ки барои боз ҳам баланд бардоштани сатҳу сифати таҳсилот, омода кардани кадрҳои баландихтисос, омӯхтани забони давлатӣ, таъриху фарҳанги босонии халқи тоҷик, боло бурдани завқу рағбати хонандагон ба омӯзиши фанҳои риёзӣ, дақиқ, табиӣ, технологияҳои иттилоотӣ ва аз худ кардани забонҳои хориҷӣ, махсусан забонҳои русиву англисӣ таваҷҷӯҳи аввалин дараҷа зоҳир карда шавад. шӯъбаи маориф ин нуктаро сармашқи кори худ дониста омӯзгорон кӯшиш ба харҷ медиҳанд ки шогирдонашон дар рӯҳии ватандӯстиву меҳанпарастӣ ба вой расанд. гузориши Муъиниса Атамуллоева, Ҷаҳонгир Толибе ва Шоҳусайн Солеҳов. дар асоси нақшаи тасдиқгардидаи мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент нишасти матбуотӣ бо раёсати агентии меҳнат ва шуғли аҳолии шаҳри Панҷакент, раёсати агентии давлатии суғуртаи иҷтимоӣ ва нафақа, маркази минтақавии ба ҳисобгирии инфиродӣ, хадамоти муҳоҷират ва бахши ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ баргузор гардид. роҳбарони идораву муассисаҳо вобаста ба фаъолияти яксолаи корӣ ба намояндагони васоити ахбори омма маълумот доданд. зикр гардид ки соли 2024 аз ҷониби раёсати агентии меҳнат ва шуғли аҳолии шаҳри Панҷакент 22 маротиба ярмаркаи ҷойҳои кории холӣ ва озод бо иштироки намояндагони 164 ташкилоту муассиса ва 3924 нафар корҷоён гузаронида шуд. ба иштирокчиёни ярмаркаҳо 3355 ҷойҳои кории холӣ пешниҳод гардид ки дар натиҷа 258 нафар бо кори доимӣ таъмин шуданд. инчунин 30 нафар ба корҳои ҷамъиятӣ ва 370 нафар ба курсҳои кӯтоҳмуддати касбомӯзӣ номнавис гардиданд. шумораи шахсони бо шуғл фаро гирифта шуда 658 нафар. ба саволҳои рӯзноманигорон оид ба сатҳи бекорӣ, муҳоҷирон, кӯмакпулӣ ба шахсони хизмати ҳарбиро аду намуда, зиёдшавии нафақа, фаро гирифтани ҷавонон ба касбомӯзӣ ва ғайра аз ҷониби замониён Нигора, Мирзоева Амирой, Холов Ҷаъфар, Каримов Ҳаким ҷавобҳои мушаххас дода шуд.
дар ҳар баромади худ асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомали раҳмон оид ба дастгириҳои ҳамаҷонибаи собиқадорони ҷангу меҳнат қайдҳо карда мешавад ки ин аз сиёсати инсондӯстонаи пешвои муаззами миллат дарак медиҳад. таъкид гардид дар баромади раиси шӯрои собиқадорони ҷангу меҳнат облоқур ризоев дар маҷлиси ҳисоботии шӯрои собиқадорони ҷангу меҳнат дар ҷамоати деҳоти моғиён инчунин қайд карда шуд ки ғамхориҳо аз тарафи ҳукумати ҷумҳурӣ назаррас буда мо бояд шукргузор бошем. дар ҳисоботи раиси шӯрои собиқадорони ҷангу меҳнат дар ҷамоати деҳоти моғиён усмонқул шаропов сараввал паҳлӯҳои паёми сарвари давлат пешкаши ҳозирин гардонида шуд. сониян иштирокчиён андешаҳои худро дар бораи ҳисобот баён намуданд. дар ҷанбаст раиси шӯрои собиқадорони ҷангу меҳнат ба ҳозирин муроҷиат намуда гуфт ки вазифаи муқаддаси мо ҳама вақт аз ҳоли барҷомондагону маъюбон хабар гирифтан аст. пас аз ҷамомат як қатор маъюбон ва собиқадорон аз тарафи шӯро зиёрат карда шуда кӯмаки яквақтаи пулӣ ҳадя карда шуд. инчунин бо ғолиби озмуни фуруғи субҳи доноӣ Эргашова Афруза хонандаи синфи нуҳуми муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 8 ки дар даври ниҳоии озмун сазовори ҷои дуюм гардидааст вохӯрӣ гузаронида шуда бо тӯҳфаҳои пулӣ қадрдонӣ карда шуд. гузориши Ғайбулло Муҳаммадиёв, Шоҳусайн Солиев. дар асоси барномаи давлатии мусоидат бо шуғли аҳолӣ дар назди бозори марказии шаҳри Панҷакент ярмаркаи ҷойҳои кории холӣ ва вазифаҳои озод бо сабти телевизионӣ баргузор гардид. дар ярмарка 200 ҷойҳои кории холӣ аз 13 муассисаву ташкилотҳо ва аз нерӯгоҳи барқии обии Роғун 1563 ҷойи кори холӣ пешниҳод гардид. асосан фаъолияти раёсати агентии меҳнат ва шуғли аҳолӣ ин миёнаравӣ дар бозори меҳнат, тайёрии касбӣ ва такмили ихтисоси бекорон, дастгирии фаъолияти соҳибкории бекорон, ташкили корҳои ҷамъиятии музнок, таъин ва пардохти кӯмакпулӣ барои давраи бекорӣ, расонидани хизмати машварати касбӣ ба шаҳрвандон мебошад. ҳамзамон ногуфта намонад ки дар асоси барномаи давлатии мусоидат ба шуғли аҳолӣ имрӯз мо дар назди бозори марказии шаҳр ярмаркаи ҷойҳои кории холӣ ва вазифаҳои озод баргузор намудем. дар имрӯза ярмарка 200 ҷойҳои кории холӣ аз 13 ташкилоту муассиса пешниҳод гардид ки асосан дар соҳаҳои тандурустӣ, маориф, саноат, муассисаи давлатии хоҷагии манзилии коммуналии шаҳр ва дигар соҳаҳо рост меояд. ҳамзамон дархости нерӯгоҳи барқии обии Роғун оид ба ҷойҳои кори холӣ ки 1563 ҷойи кори холӣ мавҷуд мебошад пешниҳод гардид. қайд намудан ба маврид аст ки ба 250 нафар корҷоён корҳои фаҳмондадиҳӣ гузаронида шуд ки дар натиҷа 25 нафар шаҳрвандони бекорро барои ба курси кӯтоҳмуддати касбомӯзӣ номнавис шуданд, 15 нафар ба корҳои ҷамъиятӣ ҷалб гардиданд ва ба 15 нафар барои бо кори доимӣ таъмин шудан рохат дода шуд ва бо боқимондагон машварати касбӣ расонида шуд. раёсати агентии меҳнат ва шуғли аҳолӣ тасмим гирифтааст ки дар оянда низ ҷиҳати ҷалби шаҳрвандони бекор ба курсҳои кӯтоҳмуддати касбомӯзӣ ва бо ҷойи кор таъмин гардидан кӯшиш ба харҷ намояд. ба корҷоён курсҳои кӯтоҳмуддати касбомӯзӣ аз рӯи 36 намуди ихтисос, тариқи ройгон, худмаблағгузорӣ ва шаҳодатномакунонӣ, аз рӯи ихтисосҳои дӯзанда, асосҳои омӯзиши компютер, қаннод, қуроқдӯз, бофанда, кафшергар, ороиши ҳузн, челонгар, муҳосиб, адрасбоф, зардӯз, назоратчии барқ, забони русӣ, забони англисӣ, кулолгар, мебелсоз, ошпаз ва ғайра пешниҳод гардид. дар ярмарка 250 нафар ба қайд гирифта шуда 25 нафар ба курси касбомӯзӣ, 15 нафар ба корҳои ҷамъиятӣ ҷалб гардида 15 нафар рохат ба ҷойи кори доимӣ гирифтанд.
дар заминаи нақшаи чорабиниҳои раёсати кор бо ҷавонон ва варзиши вилояти суғд гурӯҳи корӣ дар ҳайати намояндаи раёсати кор бо ҷавонон ва варзиши вилояти суғд аҳлиддин мелиҷонов, аъзои шӯрои собиқадорони ҷанговарони интернационалист дар вилояти суғд бурҳонов раҳимҷон, собиқадори қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии тоҷикистон, собиқ корманди комиссариати ҳарбии вилояти суғд азизов шарифҷон бо ҳамроҳии роҳбарияти бахши кор бо ҷавонон ва варзиши шаҳри Панҷакен дар толори коғи фарҳангӣ ба номи Олим Бобоев таҳти унвони паёми президенти ҷумҳурии тоҷикистон роҳнамо ба сӯи фардои дурахшон ҳамоиши маърифатӣ ва иттилоотӣ доир намуданд. ин ҳамоишро мудири бахши ҷавонон ва варзиши шаҳри Панҷакен Сабрина Акрамова ҳусни оғоз бахшид. намояндагони гурӯҳи корӣ аз раёсати кор бо ҷавонон ва варзиши вилояти суғд ба ҳозирин дар бораи аҳамияти муҳими паёми асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Имомалӣ Раҳмон ки санаи 28 декабри соли 2024 ба Маҷлиси Олии ҷумҳурии тоҷикистон ироа намуда буданд, андешаву мулоҳизати хешро баён карданд. онҳо изҳор доштанд ки воқеан паёми пешвои муаззами миллат ин як роҳнамои дурахшон барои ҷавонон аст, зеро пешвои миллат дар ҷараёни ирояи ин паёми навбатиашон ба нерӯи созанда ва ояндаи ҷавонони кишвар баҳои баланд доданд ва ҳамзамон изҳор доштанд ки ман итминон дорам ки ҷавонони тоҷикистони азизи мо тамоми нерӯи хешро барои ободонию шукуфоӣ ва ҳамзамон сабзу хуррамгардонӣ пешгирӣ аз зуҳуроти номатлуб равона сохта ҷашни фархондаи 35-мин солгарди истиқлоли давлатии ҷумҳурии тоҷикистонро бо тӯҳфаҳои арзанда истиқбол мегиранд. мудири шӯъбаи кор бо ҷавонон ва варзиши шаҳри Панҷакен Сабрина Акрамова ба роҳбарияти раёсати кор бо ҷавонон ва варзиши вилояти суғд барои таваҷҷӯҳ ва фаъолияти пурсамари ин гурӯҳи корӣ арзи сипос кард ва изҳор дошт ки ҷавонони Панҷакенди бостон паёми пешвои муаззами миллатро ҳамчун барномаи рушди иқтисодиву иҷтимоӣ ва баландбардоштани мақоми ҷавонон дар ҷомеаи имрӯза пазируфтанд ва дар ин самт корҳои таблиғотӣ мунтазам ҷараён доранд. мавриди зикр аст ки гурӯҳи таблиғотии раёсати кор бо ҷавонон ва варзиши вилояти суғд ҳамроҳ бо роҳбарияти бахши кор бо ҷавонон ва варзиши шаҳри Панҷакен аз қисми низомии вазорати мудофиаи ҷумҳурии тоҷикистон мустақар дар шаҳри Панҷакен таҳти рақами 05170 бо ҳайати афсарону сарбозони ин қисми низомӣ як мулоқоти судманд анҷом доданд. зимни суханрониҳои хеш намояндагони ин гурӯҳи таблиғотӣ бори дигар паёми асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Имомалӣ Раҳмонро ба Маҷлиси Олии ҷумҳурии тоҷикистон як санади муҳими роҳнамунсоз шарҳу изоҳ доданд ва таъкид карданд ки воқеан афсарону сарбозони кишвари соҳибихтиёри мо аз ҷумла ин қисми низомӣ тамоми ҷаҳду талошҳои хешро барои омӯзиш мавриди татбиқ қарор додани паёми навбатии пешвои муаззами миллат сарфармондаи олии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Имомалӣ Раҳмон равона сохта барои ҳимояи марзу буми кишвар тамоми имкониятҳо ва таҷрибаи ҳарбии хишро равона месозанд. дар хотимаи ин мулоқот ба афсарону сарбозони фаъоли қисми ҳарбӣ сипосномаҳо ва тӯҳфаҳои раёсати кор бо ҷавонон ва варзиши вилояти суғд тақдим гардид. гузориши Аббос Ҳамроҳзода ва Шаҳбоз Қурбонов.
аълочаи маорифи ҷумҳурии тоҷикистон устоди варзиш шодравон бобоҷон аслонов солҳои зиёд барои пешрафти варзиш дар шаҳри панҷакент хизмат намуда имрӯзҳо бошад теъдоди зиёди шогирдонаш корҳои неки ин шахсияти бузургро идома медиҳанд. аз ин рӯ роҳбарияти бахши кор бо ҷавонон ва варзиши шаҳри панҷакент ва саҳмгузории устодони варзиш санаи 1 феврали соли равон дар толори варзишии муассисаи таҳсилоти миёнии умумии рақами 3 дар шаҳри панҷакент мусобиқаи кушоти волейбол бо иштироки 14 даста аз ҷамоатҳои деҳот оғоз карда шуд ки дар ифтитоҳи он роҳбарияти бахши кор бо ҷавонон ва варзиш инчунин устодони варзиш суханронӣ намуданд. گرامی داشتیم استاد والیبال اعلاچی معارفی جمهوری تاجیکستان ارسلانوف باباجان بخشیده شده است. صمیمانه خوش آمدید میگیم و با تشکیل کنندگان آزمون که واقعا هم خدمت‌های استاد را قدر نمودند و امروز به خاطر سرجمع کردن هر یک شما این مسابقه را تشکیل و برگزار نموده ایستادند. نیز به استادان اظهار سپاس می‌نماییم. дар баромади худ мудири бахши кор бо ҷавонон ва варзиши шаҳри панҷакент Сабрина Акрамова таъкид кард ки саҳми устод Бобоҷон Аслонов барои пешрафти варзиш дар шаҳр назаррас буда барои ҷалби ҷавонон ба варзиш саҳмгузор аст. инчунин қайд кард ки дар ҷанбаст ғолибон бо диплом ва тӯҳфаҳои бахш қадрдонӣ карда мешаванд. шитавре ки мегӯянд бузургонро бузургон зинда медоранд. воқеан ин иқдоми роҳбарияти бахши кор бо ҷавонон ва варзиши шаҳри панҷакент ва устодони варзиш қобили дастгирист. мо ҳайати эҷодӣ бошем. барои шумо мухлисони азиз аз ҷанбасти мусобиқа гузориш хоҳем дод. гузориши Ғайбулло Муҳаммадиев, Шоҳусайн Солиев. воқеан ҳафтае ки сипарӣ гардид дар хотироти мо бо рӯйдоди воқеаҳои гуногунаш сабт хоҳад шуд. инак ҳафтаи нав оғоз меёбад. мо ба ҳамаи шумо бинандагони азизу арҷуманд дар ҳафтаи нав пеш аз ҳама тани сиҳат, хонаи обод, бахту саодат ва муваффақиятҳо дар ҳамаи ҷоддаҳои зиндагӣ орзу мекунем ва ман умед мекунам ки мардуми панҷакенти бостон дар роҳи татбиқи сиёсати созандаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон саҳми арзандаи хешро мегузоранд ва мо ҳамагон ҷашни фархондаи 35-мин солгарди истиқлоли давлатии ҷумҳурии тоҷикистонро сазовор истиқбол мегирем. саломату сарбаланд бошед.